аҳолинишини сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон чӣ хеле ки ба праваи тоҷикӣ дар Россия наметонанд ки такси кор кунен ва дар аэропорт агар проверка кунанд ҳуҷҷат талаб кунанд, мо ҷавоно ҳамамон тайёрем барои ҳифз кардани ватани худмон. Вале касое ки мехоҳанд шахсан бо худам суҳбат кунанд, ширкати дорувори Шифофармо барои шумо хизмат мекунад. Доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит, инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва лайк мондана фаромӯш накунед. Оиди вазъият дар марзи ҷумҳурии Тоҷикистон бо Қирғизистон хабари охирона баҳри шумо пешниҳод мекунем. Пас аз гуфтушунид роҳи Чоркӯҳ ва Ворух боз карда шуд. Дар ҳоли ҳозир вазъ дар марзи Тоҷикистон ва Қирғизистон ором буда, ҷонибҳо гуфтушунидҳоро дар бораи риояи оташбас ва тавофуқот давом медиҳанд. Роҳҳои мошингар барои равоо дар минтақаҳои аҳолинишини сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон боз карда шуд. Яъне ки аз сабаби бад будани вазъият дар марзи ҷумҳурии Тоҷикистон бо Қирғизистон тӯли чандин рӯз роҳҳои Ворух ва Чоркӯҳ барои рафту омад кардани аҳолинишинҳо баста шудагӣ буд ва хушбахтона имрӯз баъди мулоқот кардани ҳарду тараф оташбас эълон карданд ва роҳҳоро аз сари нав кушода карданд. Дар мулоқот ҷонибҳо бори дигар бар зарурати бо роҳи гуфтушунид ҳал намудани масъалаҳои мавҷуда таъкид карданд. Мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Фирдавс нависондай: ассалому алайкум акай Сорбон, праваи русӣ қатъӣ мешавад дар Тоҷикистон таксӣ кор кунӣ агар гражданини РФ набошӣ. Праваи Федератсияи Россия қатъӣ дар Тоҷикистон кору фаъолият карда намешавад. Чӣ хеле ки ба праваи тоҷикӣ дар Россия наметонанд ки таксӣ кор кунен, ирам ҳамухе мебошад. Танҳо ба праваи тоҷикӣ дар Россия метонанд ки барои гаштугузор кардани хитон истифода барен ва праваи российский қатъиам дар Тоҷикистон барои гаштугузор кардани хитон истифода мекунен. Умаров нависондай: акай як савол, ма 8 январи 96 мара мебаранд хизмати Рамоҳида ёки не? Ташаккур. Яъне ки ту 27 сола шидагӣ нести олӣ. Вақте ки 27 сола шидӣ, баъдан аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешавӣ. Раҳимов нависондай: акаҷон, ма патентам ноябрда тамом мешавад. Ман мигратсионкамда гости кашидагӣ, мара продлит мекунанд ёки не? Илтимос ҷавобша гӯед. Аз ҳама роҳи осонаш ту граница бигзар хубтарай, чунки мутобиқи қонунгузории Федератсияи Россия ба мигратсионкаи картаи гости ту аз 3 моҳ зиёд истоданда ҳақ надорӣ. Давлатов нависондай: аллоҳ доим нигаҳбонтон дорад шуморо, қатъи аҳли оилатон бародарҷон. Ма 5 моҳ патент доштам плюс регистратсия. Акнун 4 моҳ шид ягонташа надорам. Тоҷикистон равам запрет мекарда бошанд, интизор мака. Бале, дар ҳолате ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданӣ мешавад ва дар аэропорт агар проверка кунанд, ҳуҷҷат талаб кунанд, метавонанд ки запрет навъезд кунанд. Таҷик нависондай: ҳамин ту чӣ кораӣ? Ғайр аз уе ки мо дар YouTube видео мекунем, нашр мекунем баҳри шумо, шикри худо ки боз кору фаъолият дорем аз пайи корубори худмон ва вақтҳои холигӣ ҷудо карда баҳри шумо хизмат мекунем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Фарух Тураев нависондай: салом Сорбон, ман аз интернет дору заказ кардам. Дору омада маъқул нашид, отказ кардам. Барои отказ кардан мара виезма маҳкам мекунанд ёки не? Илтимос ҷавоб те. Не бародари азиз, барои ин гуна корҳо запрет на виезд кардан номумкин. Як каси дигар нависондай: хориҷ бошӣ ва санавид кунӣ, мебаранд хизмат, чӣ рӯ та сиёҳ мекунӣ? Ту бори ин ҳамхели аблаҳои пастмафкура баъд ҳамхели комментария менависонанд. Охи пати аблаҳ вақте ки ту студенти, вақте ки ту дар дарсҳо ҳозир шидаисай, тура ягон кас ба хизмат даъват намекунад маҷбурӣ. Як каси дига нависондай: ака кай амнистия мешавад барои виездо? ҳозирашда аниқ нестай. Мумкин ки баъди соли нав шавад ё мумкин ки моҳи дигар шавад. ҳичи гуфта наметавонам. Азимҷон нависондай: мо ҳамеша тайёрем ба ҳифзи ватан. Тоҷикистон ба пеш. Як ишора. мо ҷавоно ҳамамон тайёрем барои ҳифз кардани ватани худмон. Азизуллоҳ нависондай: ассалому алайкум ака, ку ҷавоб те. Депорт бошӣ ягон роҳ ҳаст барои омадан ба Россия. Ягон роҳ нестай барои кушода кардани депортатсия. Ва агар касе ки ба сумам мега кушода мекунам, вай дуруғай бовараш накунад. Али нависондай: ассалому алайкум ака, хизмат призи фити Рамоҳӣ кай сар мешавад ва кай тамом мешавад? Илтимос гӯед. Шурӯъ карда аз 1 октябр сар мешавад ва 27 ноябр ба анҷом мерасад. Али Умаров нависондай: ассалому алайкум акай Сорбон, агар имконияташ боша ҳамиҷа номерои WhatsApp-тона нависен.
напарсен. Як саволи муҳим дорум. мутаассифона номери WhatsApp монда наметавонам, вале касое ки мехоҳанд шахсан бо худам суҳбат кунанд, ин ҳамин номи инстаграми шахсии хидмат. дар ҳамин инстаграм бинависонен, вақтам кишид, худо хоҳад ба ҳаматон ҷавоб мегардонам. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.